Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom.tj. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 8 октябри соли 2021 1000 рубл 156 сомониву 70 дирам, $100 1129 сомониву 40 дирам. Дар имрӯзанабор мон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. Аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар, Кӯлоб ва ғайра. Нархи замин аз 15 000 сомонӣ сар мешавад. Нархи хона бошад аз 90 000 сомонӣ. Барои ҳамин ҳатман наборад то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар кора. Бисёр бад гап намезанем, рафте. замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар Гулбохуш. Битонаш рехтагие, як кладовка соз кардагие, 5 сотиқ замин мебошад. Ов свет ҳамаш ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. Нархи замин 35 000 сомонӣ мебошад. боз дӯстони гиромӣ яктаи дига ҳаст. ҳамушам эълон мекунем. ваям дар Гулбоға 5 сотиқай. нархи уш бошад 15 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳиби ҳарду замин дар рӯи экранай. марҳамат занг занед, аз номи канали Dom.tj гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Обшорон. номи пешнаш Шуркул мебошад. хона коробкаҳай 4 дар хона дорад. хонаи якум 6 ба 3 меҳмонхона, хонаи дуюм 6 ба 3, хонаи сеюм 4 ба 2.5 детский, хонаи чорум 5 ба 2.5. баня ва кухнӣ дар даруни хона ҳаст. коридор ва катам дорад. 8 сотиқ заминай. хона пешаш 2 арк дорад. нархи хона бошад 100 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони гиромӣ, навори кӯтоҳи хона дар рӯи экранай. рақамҳои соҳибашам дар рӯи экранай. WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Зарафшонда ай поликлиника 800 метр дур мебошад. 6 сотиқ замин дорад. 3 дар хона, кухнӣ, баня дар даруншай. хона коробка мебошад. об свет дорад ва нархаш бошад 190 000 сомонӣ ва сексия хатиам алиш мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Леваканд, пештара Сарбанд. духонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. хона бо ремонти нав мебошад. дар сари раҳи светофор ҷойгир аст. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. 2 кондитсионер, якчанд шифонер, шкаф, кухни гарнитур ҳамаш нав кардагӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш $17 000 бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Пенка 24 хона мебошад. 4 дар хона дорад. 3 таш тайёра, 1 таш шкатур кардагӣ, 12 сотиқ замин, баня, дегдонхона, мошинхона, яъне гараж бо бассейни 13 тоннага, бо дар дарунаш обу светашам пастаянкаяй ҳастай. нархаш 350 000 сомонӣ мебошад. бо муомилаям дорад. дар маҳаллаяй, мактаб дар пешай, балнисаям дар пешай, ҷамоатам дар наздикиш мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни корвонда, анихтараш гравзаводда, як хонага квартира бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои новостройка. худи дом аз 7 ошона иборат аст. хона перегородка кардагиай, шкатур, монтаж, падъабой тайёрай. об свет канализатсия дорад. ҳуҷҷатош 100% мебошад. нархаш 125 000 сомонӣ. боз ҳамин хели хона доранд. дар якум ошона 100 000 сомонӣ мебошад. духонага ҳам доранд бо нархи арзон. ба ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экранай занг занед, аз номи канали Dom.tj
гап занед. Дӯстони гиромӣ, ватсапам дорам. боз як хонаи дигар аз шаҳри Душанбе аз поёни корвон айпост 5 минута раҳай мегасоибаш 4 дар хона дорад, 3 сотиқ замин. Нархаш $28,000 мебошад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. Рақамҳои 9905 WhatsApp имо доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, духонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. Квартираи 41 мебошад. Ҷойгир аст дар кӯчаи Салимзода 28А. балкон банят дорад. Бо тамоми ашёҳои хона фурӯхта мешавад. Як гараж, як подвали 6 бассейн дорад. Нархаш $33,000. муомилаам мешавад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабус, 3 дар хона мебошад, 4 сотиқ замин дорад. Ошхона, ҳамом, тамоми шароитош ҳаст. хонаҳо ремонт дорад, подвалам дорад. обаш доимӣ мебошад. мутаассифона суратҳои дарунаш нест. нархи хона бошад $90,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. лаби раҳи Сумбуладай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 14-умо шонаи бинои новостройка. нархи хона бошад $26,000 мебошад. ҷойгир аст дар повороти аэропорт. аниқтараш баъди ҳамун 4 доме ки яххелаянд, дубайский домо меган. баъди ҳамун дом да ҳамин доми нав аллакай чанд этажа бардоштагиянд. аз ин дом якта хона мо партофтагӣ будем ва иш не ки 114 квадрат буд. агар хато накунам, иш 72 квадрат мебошад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей гап занед, скидкаи хуб мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғунтепа, як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ. шумоира метавонем ба ҳазур ду хонага кунед. дар 5-умо шонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошона иборат аст. дом тайёрай. ҷойгир аст дар шабчарроҳ. хона бе ремонт, коробка, монтажи свет, шкатурка кардагиай ҳамаш. бино дорои шаҳодатномаи техникӣ мебошад, лифти замонавӣ ва насосҳои обтаъминкунӣ. нархаш $163,000 мебошад. ва дӯстони гиромӣ, хонаи навбатиам аз шаҳри Бохтар мешавад, аз ҳамин дом, лекин аллакай ремонт хатӣ. марҳамат, дӯстони гиромӣ, хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, иш аллакай 2 хонага мебошад бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. бинои 9 ошонагада дорои лифти замонавӣ. даромадгоҳи асосии бино бо чип кушода мешавад. хона таъмири хуб шуда, дорои тёпли пол, кондитсионер ва дигар лавозимотҳои рӯзгор мебошад. илтимос беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳибаш, лекин ҳақиқатан ремонташ бениҳоят махқул шуд. нархи хона бошад $330,000 мебошад. арзон ҳам мешавад ва чӣ хеле ки пештара гуфтем, ҷойгир аст дар шабчароҳ, шаҳри Бохтар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 8-умо шонаи бинои новостройка. хона ҷойгир аст дар ноҳияи Сино. мутаассифона соҳибаш аниқ нагуфтагӣ дар куҷои ноҳияи Сино, просто ноҳияи Сино. нархи хона $200,000 мебошад. арзон ҳам мешавад. хона бе ремонтай, коробка, шкатур, монтаж кардагиай. марҳамат.
хунаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар цоколни этаж. Цоколни этаж ин таги якум ошёнаи бинои новостройка мебошад. Полуподвал меган. Майдача хеле трезача дорад. Ина дар рӯи сурат маълума. Хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар шолка комбинат. Бинои новостройка мебошад назди роҳ. Хона теплоизолятсия дорад боз. Нархаш 150 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо кардем. Бениҳоят миннат дорем барои дастгирии шумо. То боздид, барори кори шумо дар худо нигаҳбон тамоша.